бисмиллоҳи рраҳмони рраҳим. муҳтарам ҷамоат, моҳе ки аввалаш раҳмат, мобайнаш мағфират ва охираш раҳоӣ аз азоби дӯзах аст, омадомади моҳи шариф ва мубораки рамазон ба якояки шумо муборак буд. ҷаноби ҳақ рӯзадории инсонҳои солеҳ ва хайру дуоҳое ки дар ин моҳ мекунанд қабул гардонад иншоаллоҳ. муҳтарам ҷамоат, рӯзадорӣ ки яке аз шартҳои дини ислом аст, 1.5 сол пас аз ҳиҷрат дар даҳаи моҳи шаъбон фарз шуд барои мову шумо бародарон. баъд аз он рӯз ҷаноби пайғамбар ва умматонаш дар моҳи рамазон рӯза гирифтанд ва вақти зиёдашонро бо ибодат сарф мекарданд. ҷаноби пайғамбарамон мисле ки роҳи як меҳмони боқадро мунтазир мешавӣ, ҳамин хел мунтазири моҳи рамазон мешуд. 3 моҳ пеш хушҳол мешуд, барои рамазон омодагӣ медид, барои ибодат худро ҳозир намуда, моҳи рамазон ки мерасид рӯзаашро ба дурустӣ мегирифт ва талаби мағфират мекард. пайғамбарамон дар масъалаи хӯроки авсарӣ бодиққат буд. мегуфт барои хӯроки авсарӣ бархезед, зеро хӯроки авсарӣ хӯроки бобаракат аст. дуоҳое ки дар вақти хӯроки авсарӣ карда мешавад қабул мегардад ва ибодатҳое ки дар субҳ карда мешавад дар назди худо бисёр пурарзиш аст баён мекард. моҳи рамазон ки расид, мо ҳам бояд ин моҳи бобаракатро истифода барем, намозро барпо дошта корҳои хайрро анҷом диҳем ва ниёзмандии худро дар назди худои бениёз иброз намуда бояд аз таҳти дил дуо кунем. пайғамбарамон вақти ифторро низ бесаброна интизор мешуд. вақти ифтор ки расид рӯзаашро мекушод, худоро сипос мегуфт ва аз неъматҳое ки худо ба банда арзонӣ дошта буд истеъмол мекард. вақти ифтор кардан пайғамбарамон мефармуд ки вақти иҷобати дуо аст ва пеш аз рӯзакушоӣ дуо мекард. худоё, барои розигии ту рӯза доштам, бо ризқе ки ба ман додӣ рӯзамро мекушоям. баъдан агар мебуд бо хурмо, агар набуд бо об рӯзаашро мекушод ва ин хел кушоданро тавсия медод. муҳтарам ҷамоат, фаромӯш накунед ки моҳи рамазон танҳо моҳи рӯзадорӣ нест. ин моҳе аст ки тӯли як сол худамонро ҳисобу китоб карда, тавба намуда ва ба худо қавл дода ки моро биомӯрз, дигар ин гуноҳонро такрор намекунем. худованди мутаол мисоли беҳтарине ба ҷаноби пайғамбарамон меорад ки дар зиндагиву бандагӣ моҳи рамазон ҷойгоҳи хос дорад. рамазон барои пайғамбарамон моҳи раҳмат, баракат, мағфират ва фурсате буд ки дар бандагӣ зиёдтар ибодат кунад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам фармуд, нафаре ба рамазон расид вале аз гуноҳонаш пок нашуд, сад ҳайф барӯ ки фурсати бузургеро аз даст дод. моҳи рамазон моҳи бахшиши гуноҳон аст мефармуд. ҷаноби пайғамбарамон дар моҳи рамазон мисли дигар моҳҳо аз худо ҳамеша истиғфор талаб мекард. ғайбат, туҳмат, дурӯғ ва дигар гуноҳонро ҳаргиз намекард. пайғамбарамон рӯзаро бо хоб намегузаронд, бо ибодат мегузаронд. ӯ саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам мефармуд, рӯзадорӣ аз ташнагӣ ва холӣ мондани меъда иборат нест. пайғамбарамон бо ҳама аъзояш рӯза медошт. рӯзаро дилаш, забонаш ва ҳама ҳуҷайраҳояш медошт ва ӯ дар ин масъала моро огоҳ кардааст. зиёд нафарони рӯзадор аст ки рӯзаи доштаи онҳо ба ҷуз гуруснагӣ ва ташнагӣ дигар чизе надорад. дар ҷои дигар ин хел фармудааст: нафароне ки дурӯғ ва туҳматро тарк намекунанд, бидонанд ки худованд ба нахӯрдану нанӯшидани онҳо ҳеҷ эҳтиёҷе надорад. рӯза парда аст, сипарест муҳофизатгар. нафари рӯзадор набояд гапи бад гӯяд, рафтори ношоиста кунад ва ҳар раҳгузаре ки санг зад набояд дар иваз ба ӯ санге партояд ва бояд орому сабур бошад. ҷаноби пайғамбарамон рӯзадорам гуфтан намехобӣ, мисли баъзе инсонҳо дар масҷид дар зери ҳавохунукунак хоб намекард. ҳамчунин ба ҷанги Бадр рафт ки дар моҳи рамазон буд. ҷаноби пайғамбарамон пеш аз оне ки ба ӯ рисолати пайғамбарӣ ояд, дар ғори Ҳиро вақташро бо ибодат мегузаронд. вақте ки оятҳои Қуръони карим нозил мешуд, пайғамбарамон аз ғори Ҳиро баромада дар моҳи рамазон ба назди мардум мерафт ва вазифаашро иҷро мекард. дар ҳаёташ ҳамеша 10 рӯзи охири рамазонро дар масҷид бо эътикоф мегузаронид. бо худояш танҳо менишаст, барои умматаш дуо мекард, бисёр дуо мекард. ҷаноби пайғамбарамон ҳамеша бо халқ якҷоя менишаст, худро аз мардум ҷудо намегирифт ва робитаашро аз онҳо намебурид. ӯ ҳамеша Қуръон қироат мекард ва ҳаёти қуръонӣ дошт ва аз Қуръони карим ҷудо набуд. дар моҳи рамазон зиёд Қуръон мехонд ва чун ояте нозил мешуд, онро ба саҳобагонаш ба пуррагӣ меомӯзонд.
در سوره قدر خدا می‌فرماید که ما قرآن را در ماه شریف رمضان نازل نمودیم بندگان. پیغمبرمون باشد آیات‌های قرآن را در وقت و ساعتش به مردم می‌رسانید. پیغمبرمون در ماه رمضان همیشه دست به دعا بود و هر ثانیه روزه را با عبادت می‌گذراند و این عمل‌های خوبی که در رمضان اجرا می‌کرد بعد رمضان هم ادامه می‌داد و این را با امتش توصیه می‌کرد، چون که پیغمبرمون ماه رمضان را فرصت تغییر یافتن می‌دانست. محترم جماعت، ما باید همچون امتان پیغمبر در این ماه مبارک فرض و سنت های پیامبرمان را به عمل رسانیم و از خدا و رسول آنگونه که شایسته است با صدق پیروی نماییم. خداوند ما را مسلمان حقیقی گرداند و از بخشش و مغفرتش بی نصیب نگرداند. آمین. به خداوند در این ماه مبارک برای کشادن روزه هایمان به ما بندگانش نعمت هایی که نصیب کرده است شکری بی پایان میکنیم. با برادرانی که مشکلی دارند، بیمار هستند، مسافر و غریب و در کشورهایشان جنگ و جدال است، از درگاه خدا صلح و آرامش را طلب میکنیم. خداوند ما را دستگیر مظلومان، غریبان و انسانهای فقیر و ناتوان بگرداند. آمین. خداوند به ما شکر نعمتهای بی پایان را به جا آوردن را نصیب کند ان شاء الله. آمین. ماه رمضانی که شاه 11 ماه دیگر است این سال هم به ما الکی رسید. به درگاه خداوند حمد و ثنا میکنیم. به همه مسلمان های دنیا رمضان شریف مبارک باشد. خداوند این ماه مبارک را به خیر گرداند ان شاء الله. آمین.